дар ҳоле ки бо иллати пандемияи коронавирус марзи миёни тоҷикистону ӯзбекистон ба таври комил боз нашудааст, ширкати сайёҳии Matin Travel тасмим гирифтааст сайёҳони тоҷикро ба тамошои шаҳрҳои Самарқанду Бухоро барад. барои анҷоми ин сафар ширкати Matin Travel аз ситоди мубориза бо зидди коронавирус дар Тоҷикистон иҷоза дарёфт кардааст. дар ҳақиқат сарҳад имрӯз аз ҷониби Тоҷикистон, яъне ба самти Ӯзбекистон сафар кардан озод кушода нест. новобаста аз ин мо дар ҳамоҳангӣ бо кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар мақомотҳои дахлдор тавассути мактубҳои расмӣ заминаи ҳуқуқии ҳамин сафара ташкил кардем. ҳамчунин бо манзури пандемияи коронавирус ширкати Matin Travel масъулияти аз сайёҳон гирифтани намунаи озмоиш аз бемории COVID-19 дар марзи Ӯзбекистонро бар уҳда дорад. ҳоло дар сафари нахустин 15 нафар сайёҳ аз тариқи ин ширкат ба шаҳрҳои Самарқанду Бухоро хоҳанд рафт. шумораи хоҳишмандони сафар ба шаҳрҳои таърихии тоҷикон ба маротиб зиёд аст. Самарқанд ба ман ҷавонимо бисёр рафтагиам. унҷо 100 бор равадам бо медидагӣ ҷоҳош бисёр. Конечно, мехостам. Самарқанд шаҳри бостонӣ аст. Падарам рафта тамошо кардагӣ аст. Пештавор рафта тамошо кардагӣ аст. Ки насиб карда боша боям яке мераем иншоаллоҳ Худоха. ин дар ҳолест ки соли ҷорӣ сокинон дар гузаргоҳи марзии Фотиҳобод бо Ӯзбекистон шикоят карданд ки барои убури марз аз онҳо ҳақ меситонанд. ба дунболи расонаӣ шудани ин шикоят масъулони гузаргоҳи марзии Фотиҳобод аз вазифа барканор шуданд. дар тӯли 2 соли ахир бо иллати ҳамагири коронавирус шумораи сайёҳони хориҷӣ ба Тоҷикистон ва сайёҳони дохилӣ ба хориҷи кишвар ба маротиб коҳиш ёфтааст. дар соли 2020 330 000 сайёҳони Тоҷикистон ба Ӯзбекистон сафар карда ва 237 000 сайёҳи ӯзбекистонӣ ҳам ба Тоҷикистон ворид шуданд.